ассалому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видео наворо то охир тамошо мекунем. Дар ҳафти навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21099 саршдагӣ то Круслерае ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷа ҳама акшон ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 136 сомонӣ. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо метавонед мошинҳои фурӯшии худатонро дар имо WhatsApp равон кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шавад и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба беҳтарин мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravan Prasoya ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Калхозобод. ҳуҷҷат дорад 100%. нархи мошин 14000 сомония. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди Хатар видео наворот то охир тамошо мекунем. дар ҳафти навор бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшӣ. дуюм Daewoo Leganza соли бароишаш 1998 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвориш бензин газай, объём мотораш 1 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 14000 сомония. ба рубл бигардонем 110000 рубл мешавад. ранги мошин зард аст, кузаш сидан. мошина гуфтае ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. занг бизанед, боз чақчақ мекунем дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes Sprinter ки соли бароишаш 1997. бисёр бардорон дар комментария хоҳиш кардаги буданд. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш дизел, объём мотораш 9 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 60000 сомония. ба рубл бигардонед 440000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанашон сум дар кошия барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Hyundai Starex соли бароишад 10000 сол мебошад ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Панҷакен. сӯзишвориш дизел, объём мотораш 2 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 20000 сомония. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100%. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум Opel Zafira соли бароишаш 1999 солай. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар Хору. сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 38000 сомония. ба рубл бигардонем 278000 рубл мешавад. мошина састаниша беҳтарин гуфтеса. агар харидор боша гуфтагия занг бизана. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошад Газеле ки бисёр бардорон хоҳиш кардагӣ буданд дар комментария. соли бароишаш 1999. дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 35000 сомония. ба рубл бигардонед 256000 рубл мешавад. мошина састаниша беҳтарин гуфтесан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки
шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди хатар видео наворро то охирш тамошо мекунед. Дар ҳафти навор бохабар мешавам аз нархҳои мошинҳо. ҳафтум, танген соли барои 2018 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 14000 сомония ба рубл бигардонид 102000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотораш нав кардагия налог дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes Sprinter ки соли барои 2005 дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензина, объём мотораш 2.0 литра, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 85000 сомония ба рубл бигардонид 623000 рубл мешавад. мошина гуфтагиянд ки ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. харидори аниқ занг бизанад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видео наворро то охирш тамошо мекунем. дар ҳафти навор бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳо. нӯҳум, Hyundai Starex соли барои 10000 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Бохтар Қурғонтепа. сӯзишвориш дизел, объём мотораш 2 литра, коробка передача механика мебошад. нархи мошин 27000 сомония ба рубл бигардонид 198000 рубл мешавад. мошина гуфтагиянд ки ҳама ҷош 100% дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, Chevrolet Cruze соли барои 2012 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передача механика мебошад. нархи мошин 65000 сомония ба рубл бигардонид 477000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Daewoo Matiz соли барои 6999 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 0.8, коробка передача механика мебошад. нархи мошин 18000 сомония ба рубл бигардонид 132000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. омада бинед, боз савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро. 12. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravana ки соли барои 6992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвориш гази холия, объём мотораш 1.6, коробка передача механика мебошад. нархи мошин 17000 сомония ба рубл бигардонид 124000 рубл мешавад. мошина хаду мебошад, танҳо газ хати заводид мешавад. дигар ҳама ҷош 100% гуфтесанд. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. мошини фурӯшии мо мебошад Chrysler 300 ки соли барои 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 3.5 литра, коробка передача автоматика. нархи мошин 45000 сомония ба рубл бигардонид 330000 рубл мешавад. ранги мошини сафед аст, кузаш сидан. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтесанд ягон камбудӣ надорад. гази Euro 4 дорад. мотор ходовоиш 100% кор мекунад ва алишиам аст ба Mercedes сечка. болои сум гуфтагия БТ. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14. мошини фурӯшии мо мебошад Vaz 21099 ки соли барои 2004 дар ҳолати
خوب قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری گاز بنزین ابی و موتورش 1.6 коробка передач механика мебошад. нархи мошин 13000 сомония, ба рубл бигардонем 95000 рубл мешавад. мошина гуфтагиянд ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15. самосавал газел соли бароиш 2002 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар зафаробод. нархи мошин 47000 сомония, ба рубл бигардонед 345000 рубл мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ нестед, обуна шаваед. дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охираш тамошо мекунед. 16. Opel Hatchback соли бароиш 1992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6 коробка передач механика мебошад. нархи мошин 13500 сомония, ба рубл бигардонем 99000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад ва задагӣ надорад ва пусидагӣ дорад. агар харидори аниқ бошед, метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.